ассалому алайкум бинандагони гиромӣ мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. мо имрӯз даъват кардем ҳунарпешаи театр ва синамо. Садояшро ҳам мо мешиносем, худашро ҳам дар филмҳо зиёд мебинем. Шуҳратшоҳ Раҳматуллоев, хуш омадед ба барномаи лазиз. Отахонҷон, ташаккури зиёд барои даъвати кардаатон. Саломат бошед. Салом бинандагони гиромӣ, рости гап ман бори дуюм аст ки меҳмони ин барнома мешавам. Хай Шуҳрат, Лаббай. мо чӣ имрӯз чӣ хӯрок омода мекунем? Чӣ хӯрок омода кунем? Чӣ дорем? мо дар ин ҷо мебинам макарон, Хуш. пиёз, кабудиҳо, қаламфури булғорӣ, Хоб. картошка, боимҷон, қимаи гов. Қимаи гов? Бале, ва дар ин ҷо бодиринг, помидор, барги лавр, равған, меваҳо. Аз ин хӯришам омода карда мешавад ку? Бале, мешавад. Мешавад ки дар рафти барнома якта Чашидан гирем, а? Би Чашидан фикри гирем, худ бале. чашидан гирем. Хуб, чӣ тайёр кунем? Чӣ омода Аввалан биё як кори хуб кунем, кори дуруст. Отахон аз дастшӯӣ сар мекунем. Бале, аз дастшӯӣ. Чӣ гуфтед? Бале. Баъд бармегардем, фикр мекунем ки чӣ омода кунем. ҳатман бояд дастҳоро шустан лозим, а? Чунки чӣ хеле ки мегӯянд, тозагӣ гарави саломатист. Бале. Хуб, нағзакак дастҳоро шустан дар кор. Хуб, марҳамат. Хуб. Бо собун бошад, бо Бо беҳтар. собун бошад, бо беҳтар. Хуб, ана собунам. Барои шумо. Собун мекунем ҳатман дар ҳама, марҳамат. Хуб, саломат бошед. Хуб. Бале. Дар кадом сурати набошад, чунки аз кӯча меоӣ, дар троллейбусу, автобусу дар кӯча бо 100 кас салом мекунӣ, алек мегӯӣ, чанд ҳазор ҷойҳоро меқапӣ. Дуруст. Риоя накардани гигиенаи дурусти даст метавонад ба гирифтории ҳар гуна бемориҳо оварда расонад. аз ҷумла бемории дарунравии диарея, ки ба саломатии инсон хело зарари зиёд дорад, махсусан ба саломатии кӯдакон. гуфтем чӣ омода мекунем? Аҷибаш дар он аст Отахон ки мо дастуя шуштем. Аҳа. Ҳамхеле? Бале. Болои ин бо ин дастпӯшакҳоро. Дастпӯшакҳо. Ин аллакай Ин бисёр хуб аст, ин дуруст аст. Ин бале. дуруст аст. Чунки ба тозагӣ бояд ҳатман риоя кард. ду карата шуд. Ду карата шуд. ҳам мо шустем дастора, ҳам дастпӯшак болои шудем. Хуб, чӣ доред шумо? Якум. ба мо кадом намуди дег мо дорем дар инҷа дег калонтар. Не, дег калон. Дорем Ҳамин якуним литр об ба ана инаш ба унҷои фикрам шавад. ки Ба фикрам мешавад. гуфтӣ гусо нормально. Нормально. Хуб аст, Бале. дуруст аст. Хуб аст. Хуб. ва шумо гуфтед ки тоба ҳам лозим мешавад. Хуб. Тоба. Тоба ҳам лозим мешавад албатта. Лекин ина як бор дига мешӯем барои тозагӣ гарави саломатист. Далерҷон авиза шидаст. Дуруст. Об. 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 Обам Тайёр? бале, гарм. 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 медонед бо касе суҳбат намекунӣ дар бораи акай Шуҳрат. Хуб. мегӯяд ки бисёр ҳам аз суҳбати он кас ҳаловат мебарем. Масалан, таби хуш надорӣ вақте ки меоӣ бо Шуҳратшоҳ рӯпарӯ мешавӣ. Аҳа. мегӯяд ки дарҳол ҳамун як шӯхӣ мекунаду ҳамун табитро мебардорад. Хуб ки бошад. Дар ҳақиқатам дуруст қайд кардӣ Отахонҷон. Ман бениҳоят дӯст медорам. Ман бисёр марди ҷавони хушчақчақ мебошам ва суҳбатро дӯст медорам. Ва дар ҳақиқатам шумо дуруст қайд кардед ки мо ҳамин табамон ҳамеша болида аст. Болида бояд бошад. шухтабиат ҳам ҳастем. гарчанде ки дар театру синамо нақшҳои моҷару драмаву бале бозидаем, офаридаем ва мекӯшем ба ҳамон тараф, гарчанде ки бисёртар мехоҳад мисли устод Аловуддин. саломат бошед. нафаре ки ина масалан ман агар шуморо намешинохтам, Хуб. шуморо намедидам боре дар нақши ҳамон намоишҳои драмавӣ, ман бовар намекардам ки шумо дар драма бозӣ карда метавонед. Яъне ба истилоҳи русида трагедия ҳам. Трагедия ҳам, бале. чунки шухтабиат ҳастед шумо, хел бисёр хандонрӯ ҳастед. ҳамеша дар куҷое мебинем, ҳамин дар роҳ ҳам бинем агар. Бале. Хуб.
мо обро андохтем. Андохтем, акун би- як 5-6 дақиқа истем ки каме як инам ҷӯшад. бале баъдан мо макаронро меорем. биёред Меорем. марҳамат инҷа. Макарон ва- дар пеши ман истад. Аввал- намак. аввал макарон, аввал намак. аввал намак. чунки маззая намак метиҳад. Бале. Бед тахтача ба шумо диҳам барои пиёз пиёз дар инҷо мебинаму боз гуфтед ки- мешавад. биё кани дар куҷо дорӣ тахтача? ана дар инҷа дорам якташ Рафтем. барои шумо калонтараш ва дигараш имрӯз ман шогирди шумо мешавам. ба шумо кӯмак мерасонам. Ана. Ва дар инҷа мо дорем корд. Боз дорем як ана кадомашро шумо интихоб мекунед? монед ҳозир мебинем. Ана. медонед кам чор. ҳамин Лабай? аз аввал буд дар дили шумо ҳамин мехостед ки ҳунарманд шавед аз хурдиятон буд? ҳозир ман ҷавоб медиҳам. лекин аввал шумо гӯед ки ман ин савола ман додани будам. шумо мехостед ки бо ҳамин касб равед, ба ҳамин касб? Аҳа. Медонед Отахон. ман бале аз ҳамун хурдӣ Аҳа. орзу доштед. орзу доштам аз хурдӣ ҳамин ман фақат Ҳунарманд чашма кушодаму дидам ки падарам дар театр намоиш бозӣ карда шудааст. Ман дар аввал фақат дар ҳамун чӣ мегӯянд қатори аввал мешиштаму баъд тамошо мекардам аз ҳамонҷо. Аҳа. аз аввал буд орзу дар дили ман ва баъдтар шӯхиҳои Алоуддин шудан. Аҳа. Камера пайдо шуд дар хонаи мо ҳарчанд камера буду аммо бо ҳамун чароғҳову декоратсияву Аҳа. як савол. хуб отахон ки оё ин рост аст ки ман шунидам дар куҷое ки баъзе филмҳое ки устод Алоуддин Абдуллоев нақш меофариданд шумо камерачиаш буд яъне ки наворгирандааш будед? ман аввалин маротиба акашура акнун ози шумо савол додед ман бояд ҷавоб диҳам. Аҳа. аввалин маротиба вақте ки ҳамун шӯхиҳои Алоуддина ба навор гирифтанд наворбардор буд модарам. Аҳа. Модарам наворбардор буд. Чӣ хел буд? Масалан, ана ин дега шумо гирифтед, дар ин ҷо гузоштед. Хуш. Ҳама чиза дар дарунаш, дохилаш партофтед, ина партофтед, уна партофтед, ҳама чиза партофтед. Ман фақат ҳамин тугмача пахш кардаму Аҳа. ин ҳарораташ баландтар шуд, ҷӯшида истода. ҷӯшид пастар кунед. Аҳа. хоб. ҳамон вақтам ҳамин хел буд. Падарам камераро ҷояша ҳамаша мемонду. Бале. Дар он тарафи камера менишаст модарам, аз ҳамон модарам ҳамаша мегирифт, ҳамон ракурсу ҳамаша ҷобаҷо мекард падарам ва фақат модарам ҳамон тугмачаам пахш мекард. Аҳа. Пахш мекарду? Тамом. Бале. ана аз куҷо ин қадар муҳаббат нисбат ба касб? бале. Ана баъдтар оҳиста оҳиста баъд танҳо бародари калониям рафт ба хонданӣ ба Федератсияи Русия. Модарам ҳам акнун гузашт ба як вазифаи дигар. кам кардан. ба кардани грим. Пардозгар, бале. рӯй. Вазифаи нав ба модар гузашту, ба мо яъне ки ҳамун чизое ки дар устод Алоуддин буданд ҳамин рӯя занона кардан, ороишу ё мӯйсафед кардан ё дигар ҷо модари шумо инро мекард. ва баъзан вақт падарам худаш ҳамаи ҳамин корро мекард вақте ки албатта бо ёрдами падар. хуб ин намак? ин намак. шумо ба саволи ман ҷавоб надодед. ман яъне ки ман он қадар хости ҳунарманд шудан надоштам. Надоштед? Не. Дар шумо набуд? дар ман набуд. барои чӣ ман намехостам ҳунарманд шудан? барои чӣ? ҳар вақт ҳамин савола ба ман метиҳанд, ман худам савола ҷавоб дода наметавонам. медонӣ чӣ? охир
намедонам аз чӣ бошад ки ман нағз намедидам ҳамин касба мехостам як юрист шавам шарқшинос шавам дигарро лекин дар насиби тақдирам ҳамин шуд ки ҳамун соле ки мо дохил шудем ва якум филме ки ман бозидам дар воқеъ дошт ина намеандозем мумкин нест чун афтид мумкин нест хоб аввалин филме ки шумо бозидем номаш чоҳ буд бо ёрии бевоситаи устод соли 1991 бо аловуддин абдуллоев бо падари дар минтақаи ашт раҳмат хоб акнун як коргардони ин филм буд ҷамшед усмонов дар он филм гулчера наимова буданд мо ҷавони 16-17 сола тағвимурод розиқов медонед ин филма ман надидаму лекин мехоҳам бинам ҳарчанд мекобам дар ягон ҷо нест дар ягон ҷо нест як чиз кушоям як сире як рӯз худо раҳматашон кунад акай аловуддина дидам дар пеши театри лотия гуфтам акай аловуддин ман бисёр мехостам ман филми чоҳа бинам чун филми аввалинам аст ман мехостам барои худам дар архиви хонаам истад ҳаҳа гуфт аз байн 2-3 рӯз гузашт мана ҷеғ задан ба театри лотира дар он вақт театри мо буд пеши цум маяковский ва театри лотия он қадар дур неку чига бошад тинҷи бошад хиста меравам ки як кассетаи видеои вхс акай аловуддин истодааст баъд гуфт ки мана шӯҳрат гуфтам ки хай ман 2-3 рӯзада тамошо карда бармегардам ҳатман бармегардам хай рӯзи сешанбе рӯзи вай нест рӯзи сешанбе рӯзи чӣ мегӯям ҷамъи ҳунармандон дар театр маҷлиси ҳунармандон ҳар ҳафта рӯзи сешанбе саҳар аст ман ҳамон рӯз меорам рафта тамошо кардам гардонда имконияти дар дигар ҷоро сабт кардан наёфтам гардонда оварда ба акай аловуддин додам баъди ҳамон дафъи дигар бо вохӯрдем ки акнун ёфтем имконияти он барои худ сабт кардан ҳамин хел имрӯз пага шуд ҳамон кассета дар хонаи шумост ҳамона кофта ёфт фаҳмиде хуб бармегар филми чоҳ дар хонаи шумо аст як сос кобед ёфтед агар бисёр миннатдор мешуд ман ҳатман онро меёбам аввал худам як тамошо мо бояд 10 дақиқа ба шумо 10 дақиқа бояд ин бале дар ҳаҷми дуруст инаша ҳарораташа баланд мекунем ҳарораташа баланд мекунем ташаккур хуб дар ин ҷо мо тоба мегузорем тобаро гузоштем акнун рӯған доред равған ҳамин равған бале медонед истифодаи ҳамин зиёди равған ба саломатӣ зарар дорад як ҷо хондам ки мегӯянд ки барои як одам шумо тасаввур мекунед барои як одам истифода бурдани рӯған ҳамагӣ 2 қошуқ дар як рӯз ва барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид ҳам тавсия медиҳад ки дар як шабона рӯз барои як шахс бояд 2 қошуқча равған яъне ки ман ҳамона хондам дар сомонаҳои интернетӣ дуруст 2 қошуқ равған ҳамагӣ мо бояд истеъмол барем аз меъёр зиёд истифода бурдани равған ҳам қатъиян мумкин нест чӣ мешавад мумкин ҳам несту ба бемории дил ба бемории саратон оварда мерасонааст фарбеҳшавӣ баъд сабабаш ҳамун чизои гуфтагии шумо ҳамун як чарбуи хатарнок мегӯям бале чарбу фарбеҳшавӣ инам бисёр баланд мегӯем ҳозир агар равғана резем биё аз дур меистем ман мепартем равған 6 монет шаш 2 қошуқча 2 қошуқ ба филм кифоя 2 қошуқи калон барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид таъкид менамояд ки аз меъёр зиёд истифода бурдани равған
метавонад боиси ҷамъшавии чарбӯи хатарнок дар бадани инсон гардад, махсусан дар бадани кӯдакон. Он ҳатто метавонад ки ба бемориҳои дилу саратон оварда расонад. Аз ин рӯ хеле муҳим аст ки мо равғанро аз рӯи меъёр истифода барем, яъне 2 қошуқча барои ҳар шахс дар як шабона рӯз. шумо дар шаҳри Москва таваллуд шудаед? суханатон дар даҳанатон қанд гуфти мард мемаҳава. Бале, ҳамина ҳамиҷаеша мегӯям, баъд бармегардем ба шаҳри Москва. ҳамина Отахонҷон бояд мо ҳамин чӣ кунем ки қурут барӣ нашавад. Бояд бале паҳн шавад, ҳамеша зер кардан дар кор. хуб, шунидам ки дар шаҳри Москва таваллуд шудаед, аммо Бале. на танҳо дар Москва, дар ҳамон як ҷое ки ҷои муқаддаси қадамҷои бузургон аст, бузургои касби мо, касби режиссура, дар донишгоҳи ба номи Герасимов имрӯз ВГИК, Высший государственный институт кинематографии. Бале. Бале, дуруст аст. Гапи шумо дар ҳамон ҷо шумо таваллуд шудаед ва медонам ки дояи шумо нафароне буданд ки аз бале ҳунармандон аз Фаронса, аз худи Россия, аз африкоиам буд. Бале, бисёр буданд. Ба дарс меомаданд, ман намедонистам дар куҷо монанд. Баъд ҳамонҷое ки донишҷӯе ки фарзанд доштанд, баъд онҳо маро бигем ки то вақти нисфи рӯзӣ нигоҳубин мекарданд. Гоҳе мегиристам, шир медоданд, гоҳе бо дигару дигар. Баъд вақти нисфи рӯзӣ маро гирифта ба хобгоҳ мебурданд. Бинед ки дар ҳамон ҷо шумо таваллуд шудед, дар ҳамон ҷо як модарам ман вақти дар шикамаш будам 3-4 филм боз нақш офарид кардам. Дар бадни модаратон аллакай дар ҳамон ҷо чоҳ ҳамон ҷо бозӣ кардед? Чоҳ дар ин ҷо буд? Чоҳ дар ин ҷо. Дар ин ҷо. Бисёр падари шумо ба ман кӯмак карда буд дар филми Чоҳ. Мо ҷавон будем, ҳеч намефаҳмидем. Чӣ аст, кай аст, чӣ хел аст. Хуб, анакнун камтарак сурхча шуд, диде, а? Бале. Диде, а? Анакнун ҳозир меандозем. О, намаки гуфтед ку? Намаки ки буд ку? Аввал исе. Аввал Отахонҷон. Лавай. Аввал булғорӣ. Булғорӣ, қаламфури булғорӣ. Хуб. Биёед акун мегузарем ба қисми ҳаёти шумо. Наврасии шумо. Наврасии ман дар шаҳри Кӯлоб гузашта. Дар шаҳри Кӯлоб гузашта. Бале. Баъд чӣ шуд ки ба шаҳри Душанбе омадем? дил бастед ба ҳамин касб? Чӣ хел? Ин як ногаҳонӣ шуд. Ман то синфи 11 намедонистам ки ман ҳатман ҳамин касба меравам. Як студия Кӯлоб буд. мо дар ҳамон студияи Кӯлоб дар донишгоҳи ҳунарҳои зебои Мирзо Турсузода дохил шудем ва пеш аз саршавиаш устод Аскар Абдурраҳмонов, худо раҳматашон кунад, омада буданд ба шаҳри Кӯлоб барои ҷамъ кардани ҷавонони соҳибистеъдод, гӯем истеъдоддор ба Кӯлоб омада буданд. Моҳи январи соли 1991 буд. дар он ҷо як конкурсе шуд, озмун аниқтараш. Дар он озмун мо ҳам иштирок кардем ва дар байни ин довталабон мо ҳам ба Душанбе роҳат гирифтем ва баъдан вақти тобистон ҳатто баъди амин ҳам ман он қадар дилпур набудам аз он ки 3 моҳи дигар мондааст ба донишкадаи ҳунарҳои зебо месупорам. биёед акун гуфтед ки соли 1991 буд, моҳи январ. Моҳи январ, баъди вай то моҳи май ман аниқ намедонистам ки дар ҳақиқат ман ба ҳунарҳои яъне ки донишкадаи санъат меравам. баъд моҳи июн вақте ҳуҷҷатҳоя гирифтем, тамом кардем, аввалҳои июл буд, омадем ба Душанбе, ба хулосае омадем дар муддати 3 рӯз. Ба хулосае омадем ки яъне ки довталаб бениҳоят дар донишгоҳи миллӣ зиёд буд ва юрист дохил шудани манам имконпазирам буд ё имконнопазирам буд. баъд ба хулосае омадем ки ба донишкадаи ҳунарҳои зебо ҳуҷҷатҳоя супорем ва яке аз охиронҳо ман будам дохил шудагӣ. яъне ки дар мандат дар
ҳамин касбамон дар донишгоҳи федератсияи русия рехта буд ҳамон филм ғолиб баромад. мумкин Бале. яке аз охирҳо ман будам. Пушаймон хуб нестед? алакнун пушаймон нестам, ҳозир инҷа давом метем. Агар дасти ман сӯхта истодааст, ҳозир бо анаина мерезем дар бинандагони гиромӣ. хуб бинандагони гиромӣ, обро дар тоба бале олӣ бале ҳозир обро бо дар оби худи лапшаро дар тоба ин бисёр гарм аст. ман хел бори аввал мебинам. манам бори аввал инро пухта истодам. Диги дастам сӯхта истодааст, Бале. як тараф 1 2 Хуб, 3 се. 4 рафтем. ҳамаша ҳамаша не як камакак кани кифоя ҳозир мебинем кифоя ё не. ана ба фикрам кам тараки дигар як қошуқ дигар. тараки дигар. аҳа хуб хуб анакнун ҳатман кӯбед як камтар кӯбеди баъд маззаша чашид ба як қошуқча ки намакаш чихел аст. намакашем дуруст. хуб мо метавонем бад айнаин лаврови листа чӣ мегӯянд? барги лавр. барги лавр. бале аз барги лавр як 3-4 дона партоем. ба фикрам ин ҳам хуб аст. пуриш мевагӣ бошад хуш барои омехта карданаш дар дохили наин метавонем о беҳтарин. хуб ман ҳозир ё қабат ба қабат гузорему қабат аз ба инҷо қабат биё ҳамин беҳтарин аст. ин тоза ба мо лозим мешавад не не ина мебарем лозим намешавад. мегирем. дӯстони гиромӣ як 2 то банан. хуб 2 то банани калон ду то гирем. банан 2 то банан гирем. хуб хуб ҳозир ман як қортҳоро тоза мекунам. якта нок. хуб бо чи аст дар инҷо? нок себ якта киви. киви боз чӣ гирем? мо мекунем мо якта чи ҳозир хурмо ҳам дорем. агар хоҳед хурмо ҳам истифода барем истифода барем. як ғайриоддӣ мешавад. ғайриоддӣ кораш зиёдтар асту. не хурмо камти мушкил сахттар намеяд. мешавад. намеяд. биёд хай ина кун себ як себ як нок ина анор ман намедонам. хуб қортҳоро ман қортҳоро шустам. шустед? бале ва тахтачаи нав ҳам бояд гирем абиз чунки дар ин ҷо мо ҳатман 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 баъд омаде донишкадаи ҳунарҳои зебо ба номи устод мезод Ой, усунзода. бале дар мандат ба зур дохил шудем. Боз ҳатто чӣ хел? яъне ки бали ман ҳамун сарбанук расид. аз сар ба нук будам гарчанде ки мо 28-29 нафар ёд надорам, қариб 30 нафар донишҷӯ дохил шудем студияи Кулоб. аммо вале лекин аз ҳамин қадар одам ҳамчун ҳунарманди касбӣ дар театру синамо ман мондам имон халос. шумоед. бале Ҳамон ки буданд устодои шумо? устодои ман буданд худо раҳматашон кунад Аскар Абдураҳмонов. аҳа хуб устоди ман Ҳошим Гадоев. устод ҳошим гадоев бале худо ҳотам Нуров, Умар Алиев профессор. умар алиев ки ҳозир дар шаҳри хуҷанд. бале устодои мо буданд. муаллима Нигина Раҳматовна ина раҳматовна ҳозир дар федератсияи русия ҳастанд. ҳастанд намедонам, не ба фикрам ҳамин ҷо. ҳамин ҷо хуб муаллима Нигина. бале хуб бо ки буданд? муаллима Соро Музофиршоевам. соро музофаршоевам шуморо дарс доданд. бале ҳама хеле хуб ҳамаи нобиғаҳое ки мо устод худо раҳматашон кунад Фаррухи Қосим низ моро 3 моҳи дигар дарс дода буд. фаррух қосим ҳам шумо бале
мехостам дар бораи ҳамун театр пурсам. театр театре ки шумо имрӯз фаъолият мекунед, театри драмавӣ давлати русӣ русӣ ба номи Владимир Маяковский. Маяковский. ҳамин рӯзҳои наздик як нахуст намоиш дорем, яъне ки премьера намоиши бале намоиши мастер ва маргарита. Мастер и Маргарита Булгаков. Бисёр ҳаҷмаш калон аст. Худи Мастер Маргарита бисёр асари калон ҳаҷм аст. барои ман бисёр ҳам театри шумо ҷолиб аст. Яъне чи аз ҷолиб? яъне намоишҳое ки шумо мегузоред рӯи саҳна, Хуш. ҳамааш бо ҳамон як чӣ мегӯянд, дар ҳамон чорчӯбае ки театр ҳаст, Хуб. дар ҳамон чорчӯба идора карда ҳамон Риоя карда мешавад, карда яъне мешавад. Бале, ташаккур. як чизи необычно, как это? Бисёр ғайри ғайриоддӣ. Як чизи намоишҳои ғайриоддӣ аст дар театр. сафаре доштед ба Федератсияи Русия? ҳамин сол буд. Ҳамин сол. Бале, мо сафар бо театр бо намоиши бо намоишҳои Тартюф, бо намоиши Тартюфи Молер. Бале, шаби дар театр. ин муаллифаш коргардонаш Хуршед Хуршед Мустафоев, коргардони муаллиф ки коргардони спектакли, яъне намоиши Тартюф, ҳунарманди халқи Тоҷикистон Баҳодур Миралибеков. бале. Хуб. Ки боша сафар доштем ба шаҳрҳои Тамбов, шаҳрҳои Мордовия, яъне Саранск. Дуруст, ана ҳамин хел. имрӯз ҳамкорӣ ҳаст бо театрҳои Русия? Шукр, ҳамкорӣ яъне бо худи театр на. Мо дар фестивалҳо бо онҳо вомехӯрем. чӣ хел аст дар он ҷо ҳамон аврое ки ҳаст, атмосферае ки ҳаст, чӣ хел аст театрҳои Русия? Онҳо фикр мекунанд аз мо дида театрро зиёдтар дӯст медоранд. Бале. Аз тамошобинони мо дида. чунки зиёд меоянд ба театр. Чунки бале. Чунки зиёдтар ҳастанд. ва Хуб, анакнун ҳамон намоишҳое ки шумо бурдед баҳои баланд гирифт дар он ҷо. Чӣ гуна онҳо баҳо доданд? 3 дақиқа пас инро мекушем, фаромӯш накунем. 3 дақиқа. 3 дақиқа тамом. ҳамон намоише ки бурдед дар он ҷо чӣ Мо гуна бурдем вақте намоишҳоямонро ба мараи тамошои мардуми Русия бисёр хуб қабул карданд. Яъне ки он оватсияҳое ки вақте мо дар чӣ мефаҳмем қабул? Як соат, 1.5 соат ё 2 соат ки намоиш меравад, 1.5 соат, 2 соат мисол, як кас аз ҷояш намеҷунбад. Сукут аст. Бо диққат тамошо мекунем. Дар вақти таъзим кардан, мисол дар мо 3-4 бор агар таъзим кардӣ, баромада рафтӣ ба кулисҳои худ, дар унҷо то 7, 8 то 10 бор таъзим мекунӣ, боз қарсакҳо, оватсияҳо зиёд мешавад, маҷбур мешавад ки биёй аз сар таъзим кунӣ. Яъне маънои уна медиҳад ки ба он мардум маъқул шуд, қабул кардан ин спектаклро. Хуб, акнун мегузарем ба хӯриши моро агар ки сабт карда бошед, акнун мепартоем. Биёед анорам ҳаминҷа ягон камбудӣ надод, бечора истодааст ки мегӯяд маро партоед ба даруни ҳамин хӯриш. барои чӣ? Барои хӯриш омода кардем ки чӣ мехостед? Анор барои асос барои хӯриш ҳам набуду. Лекин ки дар ҳамин ҷо анор ки буд, чаро ки не бигзор анорам бошад дар ин хӯриши мо. Чаро не? Дуруст? Хуб, каме анор. Ман акай шӯҳрат медонам ки дар филмҳои хориҷӣ шумо бисёр нақш офаридаед. Дидам. Чӣ гуна аст бо коргардонҳои беруна кор кардан? Душвор аст? Дар аввал ваҳм ҳаст. Яъне ки масъулиятро ҳис мекунӣ ки хоҳӣ нахоҳӣ ту аз давлати Тоҷикистон рафта истода, ту бо муаррифгари ин миллат ҳастӣ. Барои ҳамин яъне ки ту каме мекӯшӣ ки
нисбати ту нисбати он коре ки ту мекунӣ дар он ҷо яъне ки ба сатҳи касбият бошад. бошад. Бале, дуруст. Касбиятат бояд хубтар бошад ва ҷиддиятат боз зиёдтар. Зиёдтар. ва баъдан вақте ки 2 рӯз 3 рӯз мегузарад оҳиста оҳиста ором мешавӣ. Хӯриши моро бинед. хӯриши мо ҳозир оля ин тамом недодарам. Бу чи? ҳозир боз чи аст? Боз чи аст мебинӣ. Ман ҳозир таги чашм қад ҳамин хел гузаштам. ҳамин хел як нигоҳ кардам ку қошуқ кофтам чи Шумо кофтам. чизеро диде дар инҷо? Чӣ дидам? ҳамунҷа бо чизе дидам ман. Чи аст? Шоколад дидам. Шоколад. хуб бинандагони гиромӣ, мо хӯрока бардоштем, дар табақ омода намудем ҳамроҳи акаи Шӯратшоҳ Раҳматуллоев. ҳам хӯрок ҳам хӯриш. ҳам хӯриш ҳам омода кардем, бисёрам хӯриши болаззат. акнун вақти ҳаст ҳама муҳим барномаи мо вақти чашидани хӯрок. бо телевизиони Сафина бимонед. бимонед. бинандагони гиромӣ, мо омода намудем хӯриша бинед ки чӣ қадар иштиҳовар аст. ин хӯриша зиёдтар барои варзишгарон. бале. Барои чун варзишгарон ман бояд собиқ истифода варзишгар ки Бале. будам бисёр дӯст медорам ин чизро. шумо ҳам собиқ варзишгар ва мо як чиза нагуфтем, акаи Шӯратшоҳ варзишгар будан, гӯштингир будан. будам Бале. то ҳадди устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонам расидем. Расидем, бале. хуб асос ин ки хӯроки ки дар киштӣ омода мекунанд яъне ки флоти мо ҳам Флоти. омода шуд намедонам оли мазаашро Мазаашро начашидем, чӣ хел хуб аст, ки бошад чӣ гуна аст. хӯриш ки дар ҳақиқатам фикр мекунам ин хӯришро шумо дуруст қайд кардед додарам хуб аст чун мо бояд барои худ хулоса барорем ки истеъмол кардани хӯриш дар ҳақиқатам фоидаовар аст ба организми мо, ба саломатии мо. Шуштани даст яъне ки хуб ки бошад истифодаи аз ҳамун чени миқдори равған. бале аз миқдор зиёд ин ба саломатӣ албатта ки зарар албатта яъне ки барои шумо ҳам барои мо ҳам иштиҳои том ва дар хона омода кунед ҳатман ки болаззат мешавад. асос ин чун чи аст? фасли зимистон омода истодааст яъне фасли сардиҳо аст хӯрдани ин хела хӯрок ва анор бисёр фоидаовар аст. Афшурдаи анор ана мо тайёр кардем ҳозир. Хуб барои шумо бинандагони гиромӣ муваффақу сарванду сарванд бошед. Хуб хуб аз хӯрок сар мечашему баҳо медем. чашидан баҳо додан. тоҷикистони моро бисёр дар масъалаи меваву дар масъалаи табиату дар дигар бисёр бой кардааст ки мо аз ҳамаи чиз бой ҳастем, ҳамаи чиз дорем. Набинед ҳама ин меваҳои худамон. саломат бошед. дар ҳақиқат ҳам акаи Шӯрат хӯроки болаззат имрӯз пухтед ва шарбати анор бинед ки ва хӯриши хело ҳам болаззат ва ба саломатӣ фоидаовар. саломат бошед боз як бор дигар. миннатдории тамоми кормандони телевизиони Сафинаро мерасонам ки шумо пазируфтед ин даъвати моро. ба шумо ташаккур мегӯям ки шумо сабаб мешавед ки мо камкам хӯрок мепазем. саломат бошед. ташаккур шумо ки моро даъват мекунед, мо камкам авқот мепазем ва як чизе ба як мард чил ҳунар кам аст. бале, дар ҳақиқат болаззат аст ин хӯрок. болаззат омадааст. бале, ба ҳамаи мо шумо нӯши ҷон. саломат бошед ва таманниёти шумо барои бинандагони телевизиони Сафина. таманниёт бениҳоят зиёд аст. аз ҳама таманниёти асосӣ ин албатта саломатӣ аст. ба шумо бинандагони гиромӣ, ба кулли тоҷикони азизамон, ба
кӯли ватанамон ба хурду калон ба ҳама орзуманди саломатӣ ҳастам. ба бинандагон низ мехоҳам ки ҳатман аз хӯроки солим истифода баред. манам аз фурсат истифода бурда чихеле ки якай шӯҳрат гуфтам ба ҳар яки шумо бинандагони гиромӣ ба тамоми ҳамватанони азиз саломатӣ мехоҳам ки ҳамеша ҳамон хонаи онҳо пур аз хурсандиву пур аз шодиву сурур бошад. бале хайр бинандагони гиромӣ то барномаҳои оянда.